Audio Jungle. салом дӯстон, инак ҳангоми сафар, сайру гашт, ҳар гуна ҳолатҳо чашмам ба навиштаҷотҳои гуногун меафтад. Баъзан фаҳмо, баъзан нофаҳмо, даромад, баромад ва ғайраву ва ҳоказо. Агар шумо ба чунин нофаҳмиҳо дучор шудед, пас имрӯза намоиш махсус барои шумо. Ногуфта намонад, лайк, подписка, комментарий гузоред, нуран алло нур мешавад. Рафтем. даромад, вход, яъне даромад ба ягон гӯем бино. Баромад, выход. Кушода, пӯшида, открыто, закрыто. Ман аст, запрещено, яъне ягон амал дар ин минтақа ман аст, запрещено. Полиция, полис, милиса, полиция. ҳоҷатхона, туалет. Мард ё мардона, зан ё занона, муж ё жен чун навишта мешавад, мужской, женский. Справка, яъне маълумот, ахборот, справка аз духтур ё гӯем аз дигар идора. Обмен валюты, авази асъор, обмен валюты, яъне ҷое ки дар он мубодилаи асъор ба ҷо оварда мешавад. Бепул, ройгон, свободно, бесплатно. Барои мисол, пробное занятие бесплатно, яъне дарси озмоишӣ ройгон, бепул. Озод, холӣ, банд, свободно занято, яъне ин истгоҳ холӣ ё банд. Остановка свободно занято, стоянка, остановка занято. Нарасид, не трогать. Барои мисол, шумо медароед гӯем ба осорхона, ҳатто музей ва онҷо бо даст расидан мумкин нест, яъне не трогать. Не трогать, нарасед. Моликияти хусусӣ, шахсӣ, частная собственность, вход воспрещен, яъне барои мисол хонаи шахсӣ дар омадан манъ аст. Ба худ аз худ, насида отсида, яъне бисёртар ин навиштаҷот чун мебинем дарҳо навишта мешавад, яъне дарро ба сӯи худ мекушояд ё ин ки аз худ мекушояд, мекушед. Бозор, рынок, бозор, рынок. Майдон, площадь, барои мисол майдони Исмоили Сомонӣ, площадь Исмоила Сомонӣ. Кӯча, улица, яъне ҳам он кӯчае ки ҳама гашту гузор мекунанд, кӯчаи оддӣ, ё ин ки номи кӯча, яъне улица Советская 7, кӯчаи Советская 7. Тахфиф, скидки, яъне дар мағозаҳо тахфиф эълон мешавад ва нархҳо арзон мешавад, скидки. Рӯзҳои истироҳат, выходные дни, барои мисол шанбе, якшанбе рӯзҳои истироҳат, суббота, воскресенье выходные дни. Рӯзи санитарӣ, санитарный день. Дар ҳар гуна ташкилотҳо, мағозаву бозорҳо ҳаст махсус рӯз ки он рӯз онҳо гӯем чӣ мекунанд, ба корҳои тозагӣ машғул мешаванд, яъне рӯзҳои санитарӣ, санитарный день. Маъмурият, идора, администратсия. хуб дӯстон, ин буд андак навиштаҷотҳое ки мо баҳри шумо пешниҳод кардем. Агар чӣ нафаҳмидед ё пешниҳод доред, ба шарҳ нависед. Барори кор, саломат бошед.